ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаи мо дар бораи фасади хонаҳо мешавад. Хонаҳои калон, хонаҳои қиммат, проектҳои қиммат бошадам бемалол ҳамин устоҳо корои шуморо буд кардан мегирад. Ҳозир дар давоми видео мо ба шумо маълумоти пуррара метиҳем. Материал ҳисоби ки мешавад, нархи навош чӣ хел, чанд вақта буд мекунад, дар кадом ноҳияҳо рафта кор карда метавонанд. ҳамаи маълумотоша метиҳем. Илтимос бародаро навора то охир тамошо кунед. ҳамаи маълумотоша бигирем бародаро. баъдан харидори аниқ шуда маслиҳат карда ба устоҳо алоқа мебироед бародаро. хоб навоша мо навора сар мекунем бародаро. айни ҳол устоҳо кор кардаистанд дар ноҳияи Рашт, тарафи ғарб. якбора дута сета проектҳои калона ҳозир корошона қариб буд кардаги ҳастанд бародаро. баъзе бародароне ҳастанд ки хонаҳои калон проектҳои қиммат месозанд, лекин намедонанд ки фасадашро ба кадом устоҳо бовар кунанд. фасад яке аз корҳои нозики ҳамин хона мебошад. барои ҳамин шумо хонаҳои калонам дошта бошед, проектҳои қимматам дошта бошед, бо дили пур ба ҳамин устоҳо метавонем муроҷиат кунем бародаро. ина чӣ хел ки худтон дидестен, хонаи ду ошиёна, проектҳои қиммат, материалҳои қиммат қатӣ ҳамин намуди фасадро кардаистанд бародаро. хоб чӣ забор бошад, чӣ гараж бошад, хоб чӣ стенаи хона бошад, фақат корҳои фасади замонавӣ, ҳамин фасадҳои последни версия ҳамин устоҳо кор мекунанд. устоҳо аз ҷумҳурии Ӯзбекистон мебошад бародаро, аз шаҳри Самарқанд. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, телефон, ватсап, телеграм дорад бародаро. бо се забон, яъне забони тоҷикӣ, ӯзбекӣ, русӣ бемалол метавонед ба ҳамин устоҳо муроҷиат кунед. хоб ин устоҳо якчанд сол таҷрибаи корӣ доранд ки шумо метавонед бо дили пур ана ҳамин намуд хонаҳо дошта бошед. чӣ хонаҳои калон бошад, чӣ хонаҳои оддӣ бошад, фарқ надорад бародаро. хоб нархи фасад як квадраташ аз 100 сомонӣ то 140 сомонира будааст. ҳамаи намуди материалҳо аз ҳисоби устоҳо мебошад бародаро. фақат дар ин нарх дохил намешавад ҳамин тиягое ки гирди дар, гирди тарезаҳо задагай, ана ҳамун тиягаҳо дохили ин нарх намешавад. агар хушрӯ маслиҳат кунед, дохили ҳамин нарх тиягарам вай мекунад. аз номи канали Маъмур Азия муроҷиат кунед. агар маслиҳатотон туғри бигира, дохили нарх мекунад, мумкин ягон сума пуш мешавад, шумода арзон меғалтад чим ай дигар ҷо харида овардан. хоб бародаро, ина чӣ хел ки худтон дидаистен, дар ноҳияи Рашт ҳамин устоҳо кор кардаистанд. ин якта объекташ нест бародаро, якбора дута ё ин ки сета хонара буд кардаги ҳастанд. моро даъват кард, мо раҳ ки дур буд, рафта натавонистем. наворояшро партов, ҷараёни кор, хоб кори тайёр, хулас ҳамаи намуди корошона партов бародаро. ин фақат дар ноҳияи Рашт не, дар дигар ҷо ҳам кор кардагиай. хоҳишмандо бемалол метавонанд ки аз ҳамун устоҳо видео, сурат вай кунанд, хоҳиш кунанд ва ё дар куҷо кор кардагиай, чӣ хеле хонаҳоро буд кардаги аст, ҳамаи корошона ба шуморо партофта метиҳад бародаро. хоб баъд ин устоҳо инстаграм ҳам дорад. шумо метавонед аз инстаграм даромада кори кардагии ҳамин устоҳоро тамошо карда метавонед бародаро. барои ин инстаграми ман медороед, инстаграми саҳифаи Маъмур Азия медороед. мо дар ҳамунҷо саҳифаи инстаграми ин устоҳоро соавтор карда дар инстаграм мемонем. дар поёнам отметка карда мемонем, дар поёни видеое ки дар инстаграм мемонем. дар инстаграми мо бигзарен, саҳифаи ҳамин устоҳоро бигирен, баъд корошоянро метавонед ки ба ҳузур тамошо кунем бародаро. хоб рақамҳо дар рӯи экран. хоб ҳамаи маълумотҳоро ба фикрам ки додем бародаро. бо ягон маълумот надода аёд баромадаги бошад, ба ҳузур шумо метавонед дар комментариҳо нависед. мо ҳаракат карда ба саволҳои шумо посух менависем бародаро. боз ҳам чӣ хел ки гуфтем, рақамҳо дар рӯи экран мешавад. телефон, ватсап, телеграм ҳаст бо забони тоҷикӣ, ӯзбек. хоб хулосаи гап бародаро, ҳамин каседа ҳамин намуд устоҳои бо таҷриба
корҳои босифат қати дар кор бошад, бемалол метавонем муроҷиат кунем аз номи канали Маъмур Азия. бародаро, аз канал дур нашавед. Наворҳои зур ҳоли айпеш иншоалло. Саломат бошед.